имрӯз 127 муассисаи таълимии олӣ ва миёнаи касбии мамлакат донишҷӯ қабул менамоянд. Довталабоне ки тибқи натиҷаҳои озмуни тақсимоти асосӣ ба муассисаҳои таълимӣ тибқи яке аз комбинатсияҳои ихтисосҳои интихоб кардаашон камёб гардиданд, аз 25 июл то 6 август ба комиссияи қабули муассисаи таълимии таҳсилоти миёна ё олии касбии дахлдор ҳуҷҷат супориданд. Раёсати Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон баҳри қабули довталабон дар шаҳраки донишҷӯён шароити мусоидро фароҳам овардааст. Таваҷҷӯҳ ба роҳнамоӣ ба ихтисосҳо ва хизматрасонии иттилоотӣ равона шудааст. ҷиҳати баланд бардоштани сифати хизматрасонӣ ба довталабон ва волидони онҳо, кормандони комиссияи қабул бо садоқатмандӣ ва масъулияти касбӣ фаъолият менамоянд. Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон яке аз калонтарин муассисаҳои таҳсилоти олӣ дар кишвар ба ҳисоб рафта, дар он наздики 23 000 донишҷӯ таҳсил менамоянд. Дар донишгоҳ 1379 омӯзгор фаъолияти босамар доранд. бояд қайд намоям ки дар соли таҳсилии 2025-26 нақшаи қабули донишгоҳи Миллии Тоҷикистон 5010 нафарро ташкил медод ки тибқи тақсимоти даври якуми маркази миллии тестӣ ҳудуди 90% аллакай довталабон ба ихтисосҳои донишгоҳи Миллии Тоҷикистон роҳ ёфтанд. онҳо ҳуҷҷатҳои худро оварда ба комиссияи қабули донишгоҳ супориданд. довталабони ба озмуни тақсимот роҳёфтае ки тибқи натиҷаҳои озмуни тақсимоти асосӣ аз рӯи ягон комбинатсияи ихтисоси интихоб кардаашон комёб нагардиданд, ҳуқуқи иштирокро дар озмуни тақсимоти такрорӣ доранд. рӯйхати комбинатсияҳои ихтисосҳои дорои ҷойҳои холӣ ки барои озмуни тақсимоти такрорӣ пешниҳод мегардад, баъд аз анҷоми муҳлати ҳуҷҷатсупории довталабони дар озмуни тақсимоти асосӣ комёбшуда дар муассисаҳои таълимӣ омода ва дар сомонаи марказ гузошта мешавад. вобаста ба ин ба довталабони дар озмуни тақсимоти асосӣ комёб нагардида тавсия дода мешавад ки барои шинос шудан ба рӯйхати мазкур инчунин тартиби озмуни тақсимоти такрорӣ, эълону хабарҳои сомонаи марказро мунтазам хонанд.